савол дигаре аз худам нест устод. Дар комментария дарси гузашта хондам, як кас савол дод, хеле муҳим будааст. Ман ҳам худам дар ин савол ҳайрон шудам устод. Як кас савол карданд ки амин чӣ хел гӯям устод, бо алло, бале бо даст худашро устод эҳтиломӣ мекардааст. аз ҳамин чиз устод дилгир шудааст, қасам хӯрдааст ки агар ҳамин дафъи дигар кунам ҳамин корро, аз дунё кофир бимирам устод. ман инро дар ҳамин комментария хондам устод. аз дунё кофир бихӯям. Шаҳват ӯро ғолиб кардааст устод, ҳамин корро боз кардааст. мегӯяд ҳоли ман чӣ мешуда бошад? бародарои азиз, қасам худашро устод дуо қасам кардааст. бояд Аллоҳ шавад. қасам ба талоқ, қасам ба марги фарзандҳо, қасам ба кофир шудан, қасам ба муртад шудан, ин қасамҳои нодуруст аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд, касе қасам хӯрад ки фалон амалро ман кор кунам ва ман кофир ҳастам ё яҳудӣ ҳастам ё насронӣ ҳастам ва агар ҳамон корро кунад фаҳуа кама қал, пас ӯ чӣ хеле ки гуфт аст, яъне кофир мешавад. наъузу биллоҳ. барои ҳамин барои қасамаш каффора медиҳад. ба 10 мискин таом медиҳад ё ба 10 мискин либос мехарад ё агар имконият надошта бошад 3 рӯз рӯза медорад ва тавба мекунад ва калима гардонад. ман ҳалафа бигайри llаҳи фақад ашрака. касе ба ғайри Аллоҳ таоло агар қасам хӯрад, шарик овардааст ба Аллоҳ таоло дигар чизро. қасам фақат ба номи Аллоҳ азза ва ҷал мешавад. бинобар ибни Масъуд гуфтанд ки ман агар ба номи Аллоҳ қасам хӯраму бар дурӯғ бошад, беҳтар аз ин ки ба ғайри Аллоҳ қасам хӯраму ростгӯй бошам. барои он ки ба ғайри Аллоҳ қасам хӯрид, ростгӯй бошид ҳам кофир мешавед. лекин ба номи Аллоҳ қасам хӯриду дурӯғ гӯед, гунаҳкор мешавед. дурӯғ ҳам гуфтан дар кор не, лекин қасам бояд ба номи Аллоҳ шавад. ба занталоқ қасам нахӯред бародаро. саволҳо бисёр аст. аз хона баромадӣ, ба хонаи фалонӣ рафтӣ, ту талоқ ҳастӣ. ҳатто баъзеҳо савол додааст ки қасам хӯрдааст ки ба занаш, агар модарат ба фалон ҷо равад, ту талоқ. наъузу биллоҳ. модари зан ба хонаи фалонӣ равад, ту талоқ гуфтааст. чӣ кор дорӣ ба модараш охир? талоқ бозича нест бародаро. ба ҳаёти худатонро дӯзах мекунед. касе агар талоқа муаллақ кунад, дар назди ҷамоҳири уламо талоқ воқеъ мешавад. қасам мехӯрад ба талоқ. мегӯяд ки агар ба хонаи падарат рафтӣ, ту талоқ. аз хона баромадӣ, ту талоқ. дегу табақа қапидӣ, ту талоқ. наъузу биллоҳ. вақте ки ҳамон корро иҷро мекунад, талоқ воқеъ мешавад. аласлу фи талоқи аннаҳу воқиъун. асл дар талоқ ин аст ки талоқ воқеъ мешавад. ҳатто агар ният надошта, шӯхӣ карда талоқ гоҳед, талоқ воқеъ мешавад. барои ҳамин калимаҳои шариат бозӣ нест бародарои азиз. ин шариат ҳазл нест, шӯхӣ нест. ин қуръон аст, ин шариат аст, ин амонат аст. бо ин бояд ҷиддӣ рафтор кард. бинобар ин касе ба ғайри номи Аллоҳ агар қасам хӯрад, ӯ мушрик аст, аз дин мебарояд. ин хел қасамҳо нахӯретон бародаро. дуруст аст масалан вақте гуноҳ кардед, тавба кунед, аз Аллоҳ таоло ёрӣ пурсед ва илоҷи ҳамун дуоро балоро кунед. илоҷаш мо чӣ хеле ки гуфтем, зан гирифтан аст, хонадор шудан аст. худро ба ҳалокат нарасонед бародаро. ӯ барои ҷисматон, барои саломатитон, оянда барои ҳамсаратон, барои фарзандотон зарар дорад. чо мекунед худатон шал карда? бинобар ин тезтар хонадор шаведу аз ин хел корҳо даст занед, охир аз шариат бехабарӣ ана ҳамин корҳо бурда мерасонад. як гуноҳ мекардааст, гуфтааст ки агар ҳамин гуноҳро дубора такрор кунам, аз дунё кофир монам. чӣ ба ин хел қасам мехӯрӣ? аз дунё кофир монӣ, дар дӯзах абадӣ месӯзӣ. миллиону миллиард сол нест, тамомшавӣ надорад. خالدین فیها ابدا. ҳамеша ҷовидон дар оташи дӯзах месӯзад касе ки аз дунё кофир гузашт. наъузу биллоҳ. одам паноҳ металабад ин ки аз дунё кофир мурад. таваффани муслиман. пайғамбарҳо дуо мекарданд ки эй Аллоҳ, коре кун ки аз дунё мусулмон вафот кунам. аз ҳамин чизе ки метарсиданд, ин ки кофир шудан баъди мусулмон шудан. наход одам қасам хӯрад ки кофир аз дунё мурам. бинобар ин бародарои хел ҳама ин асли
همه گمراهی، اصلی همه بدبختی ها جهالت است، نادانی است و اصلی تمام سعادت خوشبختی علم است. بنابراین علم آموزه برادرها، گوش اندازید، 1 ساعت 2 ساعت هر روز گوش اندازید، بسیار چیزا میفهمید. بله